Дуруд, барномаи хабарӣ ва таҳлилии Ахбори Озодӣ аст, ки мустақиман аз студияи Радиои Озодӣ аз шаҳри Прага тақдим мешавад. Имрӯз панҷшанбе, 28 август аст ва ман Тоҳири Сафар дар хидмати шумо. Ҳоло нигоҳе ба унвони чанде аз хабару гузоришҳои барнома. Дар натиҷаи ҳамлаҳои васеи миқёси Русия ба шаҳри Киев беш аз 14 нафар кушта шуданд. Шаҳрдори Киев гуфт, гунаҳкори марги ин афрод худи Владимир Путин аст. Путин масъули ин ҷанг аст, ки оғоз намудаву намехоҳад ба поён расонад. Ӯ на танҳо Донетск, Луҳанск ва Қрим, ӯ мехоҳад тамоми кишварро ишғол кунад. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон гуфт, ҷавоне ки дар шаҳри Москав ба кормандони пулиси Русия бо корд дарафтод, на зодаи Тоҷикистон асту на шаҳрванди кишвар. Ва дар Туркманистон аз ҳунарпешагон хостанд ё худро лоғар кунанд ва ё андаке вазн бигиранд, вагарна ба ҷашнҳои рӯзи истиқлол роҳ дода намешаванд. Шурӯъ мекунем аз Украина. Дурбинҳои шаҳри Киев лаҳзаи оғози ҳамлаи густурдаи нерӯҳои Русия ба биноҳои маъмурӣ ва истиқоматӣ дар пойтахти Украинаро сабт карданд. Дар натиҷаи ҳамлаҳо ба шаҳри Киев бештар аз 10 нафар кушта шуданд ва дафтари Радиои Озодӣ ҳам дар ин шаҳр осеб дидааст. Дар мушакборонҳо як кӯдак ҷон додааст. Раиси ҷумҳур Владимир Зеленский гуфт, рафтори Русия посухи ин кишвар ва талошҳои байналмилалии дипломатӣ барои поён додан ба ҷанг дар Украина аст. Дар натиҷаи зарбаҳои мушакӣ ба дафтари Радиои Озодӣ дар Киев ҳам зарар расид, аммо касе аз кормандони радио осеб надиданд. Стивен Капус, мудири Радиои Озодӣ, гуфт, ки бо вуҷуди ин хабарнигорони Радиои Озодӣ ба кори хеш идома медиҳанд. Ҷузъиёти дигар дар бораи ҳамлаҳо дар гузорише, ки ҳамкори мо Мирзонабӣ Холиқзод тақдим мекунад. Мақомдорони Украина мегӯянд, рӯзи чаҳоршанбе нерӯҳои Русия шаҳри Киев, пойтахти Украинаро, мавриди ҳамлаи васеъмиқёси ҳавоӣ қарор доданд, ки мунҷар ба ҳалокати 14 нафар гардид. Дар ин ҳодиса камаш 45 каси дигар ҷароҳат бардошта, биноҳои маъмуриву истиқоматии ҳафт ноҳияи Киев зарар диданд. Шаҳрдори Киев аз аҳли олам даъват кард, ки фишор болои президенти Русия Владимир Путин бештар шавад. Путин масъули ин ҷанг аст, ки оғоз намудаву намехоҳад ба поён расонад. Ӯ на танҳо Донетск, Луҳанск ва Қрим, ӯ мехоҳад тамоми кишварро ишғол кунад. Ӯ шаҳрҳоро маҳв намуда, одамонро мекушад. Нерӯҳои ҳавоии Украина гузориш медиҳанд, ки аз байни 598 дрон ва ё ҳавопаймои бидуни сарнишин, ки аз сӯи Русия дар саросари Украина партоб шуда буд, 563 тоаш хунсо гардид. Ҳамин гуна аз миёни 31 мушаки аз тарафи Русия партоб шуда, 26 тоаш безарар гардонида шуд. Нерӯҳои ҳавоии Украина меафзоянд, ки дар се минтақа асобати мушак ва дар 26 минтақа пасмондаҳои мушакҳои хунсошуда зарар расонидаанд. Ман дар хоб будам, ки садои таркиш баланд шуд. Хестаму дидам, ки панҷара ба рӯям афтед. Тимур Ткаченко, раҳбари идораи низомии шаҳри Киев, мегӯяд, гурӯҳҳои наҷот дар 20 бинои маъмуриву истиқоматӣ бо рафъи хисорот машғул мебошанд. Меравем ба Тоҷикистон. Вазорати корҳои дохилӣ гуфт, ҷавоне ки рӯзи 27 август дар шаҳри Москав ба кормандони пулиси Русия бо корд дарафтод, шаҳрванди Тоҷикистон нест ва хабарҳо дар ин бора, ки ӯ гӯё зодаи кишвар буд, асосе надоранд. Дар баёнияи вазорат, ки имрӯз нашр шуд, омадааст, муайян карда шуд, ки Шерафкан Кунҷумови 26сола зодаи вилояти Саратов ва шаҳрванди Русия аст. Расонаҳои русӣ дирӯз бо нашри видеои кашмакаши сахти ин ҷавон бо кормандони пулис ва калтаки сахт хӯрдани ӯ гуфтанд, ки Шерафкан Кунҷумов зодаи Тоҷикистон аст. Ин ҷавон пеш аз кашмакаш аввал ба самти мошини афсарони пулиси Русия зарфи шишагии оташгиранда ё коктейли Молотов андохтааст. Ҳангоми талоши дастгир кардан ӯ ба кормандони милиса муқовимат нишон медиҳад, вале дар ниҳоят дастгир мешавад. Ҳодиса рӯзи 27 август рух дод. Кумитаи тафтишоти Русия гуфт, ба зидди ин ҷавон парвандаи ҷиноӣ боз карданд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон мегӯяд, ки ин ҷавон, ки ҳеҷ гоҳ шиносномаи миллӣ ва ё хориҷӣ ҳам надоштааст, ба қавли вазорат ӯро соли 2017 бо иттиҳоми терроризм дар Русия ба 7 соли зиндон маҳкум карданд ва моҳи майи имсол баъд аз адои ҳукм озод шудааст. Расонаҳои Русия, ки бо муҳоҷирситезӣ мехоҳанд мухотаби зиёд биёбанд, аксаран ҳангоми ҷиноятҳои пурсару садо саъй мекунанд омилони онро шаҳрвандони кишварҳои Осиёи Марказӣ ва аз ҷумла Тоҷикистон муаррифӣ намоянд. Дар Тоҷикистон мемонем. Як модар аз шаҳри Ваҳдат иддао дорад, ки яке аз духтаронашро ноодилона ба солҳои дарози зиндон маҳкум карданд ва ҳоло мақомот дар пайи духтари дигараш ҳастанд. Додситонӣ духтари Мунаввара Раҳмоноваро ба тақаллубкорӣ ва аз худ кардани пули зиёде аз як ширкат гунаҳкор донистааст. Вале модараш мегӯяд, ки духтараш гуноҳе надорад, балки дигарон буданд, ки ҷиноят карданд ва фарзанди ӯ паси панҷара рафтааст. Шаълои Абдулло гузориш медиҳад. Суди олиам рафтам, прокуратураи генералиам рафтам, прокуратураи шаҳриам рафтам, суди шаҳриам рафтам, дастгоҳи президентам рафтам. Шикояти Мунаввара Раҳмонова аз он аст, ки мақомот ба доди ӯ намерасанд ва иддао дорад, духтари калонии ӯро ноодилона зиндонӣ карданд. Додгоҳ моҳи июни имсол духтараш Фарангиз Раҳмоноваро бо айбномаи сирқат, суистифода аз ваколат ва сохтакории ҳуҷҷатҳо ба 15 сол зиндон маҳкум кард. Фарзандат кадай мега? Охи мегум, и ревизия дошт, и бухгалтерия дошт. Охи чихел 7,5 миллион. И мега ё отчёт учёт дар бухгалтерия месупорид, мебуромад ай корхонаш соати 8 мерафт, медуромад 6-та мебуромад. 15 рӯз пас бо отчёт месупорид, бухгалтерия дошт. Охири мода ревизия мекард, и марда худаш ревизия мекард. Чихел 7,5 миллион нест шид, ки и одам ревизия дошт, нафаҳмид. 7,5 миллион сомонӣ маблағест, ки тибқи ҳукми додгоҳ аз як гаравхонаи Сапфир Ламбард дуздида шудааст. Додситонии духтари ин занро, ки хазиначии ин коргоҳ будааст, яке аз муттаҳамони асосӣ донистааст. Дар ҳукми додгоҳ, ки беш аз 100 саҳифа аст, омадааст, ки Фарангиз Раҳмонова тавассути сохтакории ҳуҷҷатҳо ба номи даҳҳо нафар пул гирифта, ба коргоҳаш, шахсони инфиродӣ ва ташкилоти қарзӣ зарари калони молӣ расонидааст. Ба нақли ин зан, гаравхонаро духтараш ҳамроҳи шавҳараш боз карда, соҳиби он домодаш Носир Мирзобоев будааст, ки ҳоло ба ин восита мехоҳад аз ҳамсараш қасд гирад. Бачам, биги, ревизия доштӣ, ту ревизия мекардӣ, мисол, бухгалтерия доштӣ, ҳисоби китоб доштӣ, биги, ҳисоби китоб ку, чизе кам омада, маслиҳати мобайни зани шавҳар гуда, ки яксола ширхӯр дорӣ. Гуфтум, биги, ҳардуш пурра кунанд, накунем кора. Майли, гуфт, хола. Биромад, рафт, пагашда омад, паспортоша бите, гуфт, гирифт, бурд, ай ламбар гирифт, бурд, духтара маҳкам. Ҳимоятгари Носир Мирзобоев, ки дар парванда ҳамзамон ҳамчун ҷабрдида зикр шудааст, иддаои зану шавҳар будани зерҳимояаш бо Раҳмоноваро рад кард. Ба гуфтаи ӯ, Мирзобоев оиладор будаву се фарзанд дорад ва ба ғайр аз шартномаи корӣ бо ин зан ягон робитаи дигар надошт. Муносибати онҳо танҳо дар асоси шартномаи меҳнатӣ, шартномаи ҷавобгарии моддӣ ва шартномаи сирри тиҷорат асос ёфтааст. Яъне Раҳмонова Фарангиз корманди Носир Мирзо буд ва ҳамчун ба сифати хазиначӣ дар корхонаи ӯ кору фаъолият мекард. Дар аризаи пешниҳод намудаи Носир Мирзо гуфта нашудааст, ки Раҳмонова тасарруф кард, яъне ӯ хабардор набуд ва гумонбар ҳам набуд аз Раҳмонова Фарангиз. Баъдан, баъд аз баррасӣ ва таҳлилу санҷиши аризаи мазкур, муайян карда шуд, ки Раҳмонова роҳбари, ҳамчун бо роҳбарии Раҳмонова ҷинояти мазкур сар зада. Модар мегӯяд, ҳоло пои духтари дигараш ҳам ба ин қазия кашида шуда, ӯро ба ҳамдастӣ дар дуздии маблағ муттаҳам медонад. Ба гуфтаи ӯ, хоҳари Фарангизро боздошт карданд, то ба иқрори апаш ва ифшои маблағ кӯмак кунад. Бигира, мега, дар сари апаш бизана, ба мо озод мекунем. Дар додситонии ноҳияи Шоҳмансур, ки парвандаи духтари дуюми ин хонаводаро баррасӣ мекунанд, барои халал нарасонидан ба тафтишот аз додани иттилоъ худдорӣ кардаанд. Носир Мирзобоев ҳамчун тоҷир ва блогер фаъолият доштааст. Наворҳояш дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шудаанд. Дар наворҳо дар бораи роҳҳои муваффақият дар тиҷорат ва аз оғози роҳи худ ҳамчун соҳибкор нақл мекунад. Мунаввар Раҳмонова, модаре ки ду духтараш дар пушти панҷара аст, умедвор аст, ки зинаҳои болоии додгоҳ адолатро барқарор хоҳанд кард. Яке аз ҳунармандони туркман мегӯянд, мақомот ба онҳо гуфтанд, ки агар мехоҳанд дар ҷашнҳои рӯзи истиқлол ширкат варзанд, бояд лоғартар шаванд ва зоҳири худро зеботар кунанд. Чанде аз ҳунарпешагон, овозхонҳо, раққосон ба бахши туркманӣ Радиои Озодӣ гуфтанд, агар то рӯзи 27 сентябр вазн кам накунанд, ба ҷашнҳои рӯзи истиқлол роҳ дода намешаванд. Ба гуфтаи аҳли зиё дар Туркманистон чунин дастурро Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов, раиси ҷумҳури собиқ ва ҳоло раиси палатаи болои парлумони Туркманистон додааст. Як ҳамсӯҳбати Радиои Озодӣ ҳамчунин гуфтааст, ки дар баробари ҳунармандони фарбеҳ ба афроди нозуку лоғарандом ҳам дастур доданд, ки андаке вазн бигиранд. Дар бораи ин мавзӯъ қабл аз барнома суҳбате доштам бо ҳамкорам Каюмар Сиято ва аз ӯ пурсидам назари ҳунармандон ба ин дастур чӣ будааст. Ҳунармандони театри давлатии драмаи ба номи Сафармурод Туркманбошӣ дар шаҳри Балканободи Туркманистон гуфтанд, ки маоши ночизи онҳо барои харидани ғизои муносиб, меваю сабзавот ва машқ дар толорҳои варзишӣ намерасад. Ҳунармандон ҳамчунон ёдовар шуданд, ки барои чорабиниҳои идона бояд аз пули худашон либос харанд. Ба қавли онҳо маоши миёнаи як ҳунарманд ин 3000 манат буда, 1 кило себ 50 манат аст, 1 кило афлесун 60 манат ва ҳаққи узвият дар толори варзишӣ ба 1000 манат баробар аст. Барои муқоиса мешавад хотирнишон кунем, ки дар саррофихонаҳои давлатии Туркманистон 1 доллари Амрико ба 3,49 манат ва дар бозори сиёҳ хеле бештар аз он иваз карда мешавад. Ва ин масъала дар кишварҳои дигари Осиёи Марказӣ, аз ҷумла дар Тоҷикистон ҳам буд, ки баъзе аз афсарони милисаро барои фарбеҳӣ аз кор ҷавоб доданд. Суоли дигар аз ҳамкорам Каюмар Сиято ин буд, ки чаро дар Туркманистон масъала то ба ин ҳад расидааст, ки фарбеҳон лоғар ва лоғарон фарбеҳ шаванд. Бале Тоҳир, дар Тоҷикистон дар як соли охир бино ба маълумоти расмӣ тақрибан 30 корманди мақомоти корҳои дохилӣ бинобар гаронвазнӣ ё ки фарбеҳӣ аз кор ронда шудаву баъд аз кам кардани вазнашон фақат 13 нафар ба кор баргаштанд. Чунки дар нишасти матбуотӣ дар вазорати корҳои дохилӣ гуфтанд, ки зоҳиран онҳо худро ба меъёр мутобиқ карданд. Дар Туркманистон бошад, Қурбонқулӣ Бердимуҳаммадов, ки падари президенти ҳозираи ин кишвар Сардор Бердимуҳаммадов мебошад, ошиқи варзиш ва тарзи ҳаёти солим аст. Ҳар моҳи апрел дар Туркманистони худкома моҳи саломатию хушбахтӣ баргузор шуда ва кормандони давлативу донишҷӯён маҷбур ҳастанд, ки дар чорабиниҳои дастҷамъии варзишӣ ва раҳпаймоиҳо ширкат кунанд. Дар ин кишвари саршор аз маводи сӯхт, вале бисёр пӯшида, бисёриҳо аслан худро хушбахт намешуморанд ва ба сиёсатҳои шадиди давлат, ришватситонӣ ва камбағалӣ ишора мекунанд. Миллионҳо нафар барои таъмини рӯзгорашон ба муҳоҷирати корӣ маҷбур шуданд. Як ҳунарманд ҳам дар суҳбат бо Радиои Аврупои Озод гуфтааст, ки акнун Қурбонқулӣ Бердимуҳаммадов андозаи шиками моро ҳам муқаррар мекунад. Ҳамкорам Каюмар Сиято дар бораи як дастури аҷиби раҳбарони Туркманистон ба ҳунармандону ҳунарпешагон суҳбат мекард. Раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд аз боздошти 13 нафар бо гумони қиморбозӣ ва ошкор кардани қиморхона дар хонаи дар шаҳри Хуҷанд хабар додааст. Ба иттилои вазорати корҳои дохилӣ, ин гурӯҳи 13 нафарӣ усули пешинаи қиморбозӣ, яъне бо қартабозӣ машғул буданд. Кормандони пулис онҳоро боздошт карданд ва парвандаҳои маъмурияшонро ҳам ба додгоҳ барои баррасӣ фиристоданд. Назари худи ин афрод ва ҳам наздиконашон ба ин иттиҳом ҳанӯз маълум нест. Бар асоси Кодекси ҷиноии Тоҷикистон, ташкил кардан ё нигаҳдории қиморхона ё казино дар кишвар манъ аст, аммо дар гузашта мақомоти интизомии Тоҷикистон борҳо аз боздошти афроде хабар доданд, ки ба ташкили қиморхона ва ҳам қиморбозӣ гумон бармешуданд. Ба поёни Ахбори Озодӣ расидем, вале хабару гузоришҳои дигар ҳар лаҳза дар вебсайти озодӣ.org ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм ва Телеграму Тикток ва ҳам канали Озодӣ Видео дар Ютуб нашр мешаванд. Агар шумо ҳам хабари муҳимеро медонед ва мехоҳед ба ҷомеа бирасад, ба мо бифиристед, таҳқиқ мекунем. Дуруст буд, нашр мешавад. То дидор дар барномаҳои дигар.